ассалому алайкум бинандагони азиз, ҳамдиёрони гиромиқадр. шуморо ба тамошои намоиши тоҷикистон хонаи ман даъват менамоем. барои сабти барнома интихоб шудани ин баландӣ беҳикмат нест. мо ки дар оғӯши ин кӯҳҳои осмонбӯс зиндагӣ ба сар мебарем, ҳуқуқи маънавӣ ба роҳи паст рафтан надорем. фарзандони ин сарзамини зебоманзар дар оғӯши ин кӯҳҳои осмонбӯс зиндагӣ карда истода, оё боре аз худ пурсидаем ки ба ин сарзамин чӣ хизмате мекунем? аз худ чӣ нишони хайру неке боқӣ мегузорем? барои ба ин саволҳо ҷавоб ёфтан, аз пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе, ки соли оянда 80-солагии онро ҷашн хоҳем гирифт, оғоз менамоем. гузаштаашро ба хотир меорем, имрӯзаашро наворбардорӣ карда ба шумо пешкаш менамоем, ояндаашро дар орзуҳои ширини худ тарҳрезӣ мекунем. марҳамат ба гулгашту хиёбонҳои Душанбешаҳр. пайкарасозӣ ва ҳайкалтарошӣ яке аз суннатҳои муҳими санъати меъморӣ ва шаҳрсозӣ ба ҳисоб меравад, ки дар диёри мо анъанаи қадима дорад. пайкараҳои хуштарҳ ва ҳайкалҳои зебо ба ҳусни ҳар шаҳр ҳусни тоза зам менамояд ва бешубҳа ба Душанбешаҳри мо низ. аммо қисми зиёди мардуми мо намедонанд, ки муаллифи ин пайкараву силсила ҳайкалҳо киянд ва онҳое ки имрӯз ба эҷоди пайкараву ҳайкалтарошӣ машғуланд чӣ ҳол доранд, дар кадом шароит кору эҷод менамоянд ва аз ҳама муҳимаш эҷоди онҳо талабгор дорад ё не. роҳ сӯи вазорати фарҳанг мегирем ва хушбахтона он ҷо ба яке аз пайкарасозони пуртаҷрибаи диёр, Норай Арутунян, ки барои тасдиқи лоиҳаи сохтани пайкараи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар маркази шаҳри Туз омада будааст, вохӯрдем. ӯ моро ба корхонаи хеш, ки зиёда аз 30 сол боз он ҷо фаъолият дорад, даъват намуд. аҳли эҷоди барнома ба устохонаи махсуси илмӣ барқароркунии истеҳсолии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гашта, дар ҳайрат мондем. ғайри чашмдошти мо он ҷо кор ҷӯш мезад. яке гил мерехту дигаре қолаб месохт ва савумӣ кафшер мекард. чанд санги нимтарош ва пайкараи нимсохтаи шоҳ Исмоили Сомонӣ интизори устоди мӯъҷизаофар Норай Арутунян, ё чӣ тавре атрофиёнаш меҳрубонона Дед Норик ном мебаранд, гӯё дил мезаданд. бемуболиғаву иғроқ интизорӣ мекашиданд. баробари ворид гаштани офаридгорашон шукӯҳу шаҳомати хоса гирифтанд, хаёле ҷон дароварданд, ба истиқболи соҳибашон гом бардоштанӣ мешуданд. дар ҳақиқат ҳам як рӯҳияи дилгармкунанда ба вуҷуд омад дар корхона ва ин рӯҳия моро низ ангехт. ин усто чӣ мардест? ӯ аз куҷо омада чаро Тоҷикистонро манзили доимии хеш интихоб карда бошад? варақгардон мекунам китоби умри ӯро. Арутунян Норай Саакович 3 январи соли 1936 дар шаҳри Еревани ҷумҳурии Арманистон ба дунё омадааст.
соли 1952 пас аз хатми мактаби 7 сола ба омӯзишгоҳи рассомӣ ба номи Терлемезян дохил мешавад ва баъди хатми он то соли 1960 дар хазинаи ҷумҳуриявии бадеии шаҳри Ереван фаъолият намудааст. соли 1960 ба донишкадаи бадеии театралии марказшаҳри Арманистон дохил шуда, соли 1965 онро бо ихтисоси ҳайкалтарош, рассом, омӯзгор бо муваффақият хатм намуда, баъдан дар филармонияи давлатии Ереван таи чанд сол ба сифати навозанда кор кардааст. тақдир ӯро соли 1969 ба Душанбе шаҳр овард ва дар ин ҷо ба касби асосии хеш машғул гардид. аз ҳамон сол то ба имрӯз корманди устохонаи махсуси илмӣ барқароркунии истеҳсолии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. таи солҳои 1980-1985 ҳамзамон ба кори асосӣ дар омӯзишгоҳи ҷумҳуриявии рассомии ба номи Олимов аз санъати ҳайкалтарошӣ дар санг дарс гуфта, аввалин гурӯҳи мутахассисони ҳайкалтарошро ба воя расондааст. муаллифи аксар лавҳаҳои ёдгорӣ ва пайкараву нимпайкараҳои саросарии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз соли 1989 узви иттиҳоди рассомони собиқ Иттифоқи шӯравӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо фармони президенти кишвар аз 4 сентябри соли 1997 ба унвони фахрии арбоби ҳунари Тоҷикистон мушарраф гардидааст. дар сартосари Тоҷикистон ӯро бо корҳои хайру некаш мешиносанд. ҳам дар Зарафшону Бадахшон, ҳам дар Рашту Вахшонзамин, ҳам дар Кӯлобу Хуҷанди Бостон бо эҷоди ӯ вохӯрдан мумкин. пайкараи Одамшуаро Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар Панҷакент, нимпайкараи Саидҷон Назаров дар шаҳри Кӯлоб, нимпайкараи 2 карат қаҳрамони меҳнати социалистӣ Карим Исмоилов дар шаҳри Кофарниҳон, нимпайкараи 5 нафар қаҳрамонони Иттиҳоди шӯравӣ ба хотираи қурбониёни ҷанги бузурги ватанӣ дар ноҳияи Колхозобод, нимпайкараи Мирзо Турсунзода дар шаҳри Турсунзода, нимпайкараи Ҷабор Расулов дар боғи ба номи айнии пойтахти кишвар, лавҳаи ёдгории қаҳрамони Иттифоқи шӯравӣ Саидқул Турдиев, ёдгории оила дар деҳаи Гурдараи Балҷувон, ёдгории нимпайкараи қаҳрамони Иттиҳоди шӯравӣ Исмат Шарипов дар маркази ноҳияи Данғара, нимпайкараи Дзержинский дар шаҳри Душанбе, нимпайкараи Саидалӣ Вализода дар шаҳри Кӯлоб, композитсияи Фавораи сулҳ дар Кофарниҳон, ёдгории Кароматулло Қурбонов ноҳияи Ленин, ҳайкали Ҳоҷи Ҳусайни Кангуртӣ дар ноҳияи Балҷувон. ба мушкилоти замон нигоҳ накарда, ӯ мактаби худро таъсис дод, ки шогирдони зиёдеро тарбия карда ба камол расонд. алҳол шогирдони ӯ дар тамоми гӯшаву канорҳои ҷумҳуриямон фаъолият доранд. ӯ ба серкориаш нигоҳ накарда, гоҳ гоҳе вақт ёфта барои дидани кори онҳо меравад, ба фаъолияти онҳо баҳо медиҳад ва баъзан онҳоро ислоҳ низ мекунад. корҳои ӯро имрӯз шогирдонаш ва фарзандонаш давом медиҳанд. Нурмуҳаммади 5сола, умеду орзуи падар, имрӯз давомдиҳандаи кори ӯст. ин устоди мӯъҷизаофар Тоҷикистонро ватани хеш хонда,
خاکدان خود را نیز همین جا انتخاب کرده است. یگانه آرزویش در همین جا تا لحظه آخرین کار و فعالیت کردن باشد و امروز تمام هستیش را برای آبادی این دیار صرف کرده است. чуноне ки шоҳид гаштед, муҳаббати ҳақиқӣ инсонро ба муроду мақсад мерасонад, мушкилотро осон мегардонад. ман боварии комил дорам бо кӯшишу дастгирии бевоситаи шумо бинандагони азиз, тамоми розу ниёзҳои барои мо дар корӣ кушода хоҳад шуд. ба умеди сарбаландӣ ва хонаободии шумо дар ҳамин ҷо ба барномаи худ нуқта мегузорем. муваффақ бошед.